сабоҳат дар 16 солагӣ модар шуд. ҳоло 23 сола аст ва мегӯяд намедонист баъд аз он ба камхунӣ ва асабоният гирифтор мешавад. Таваллудам бо мушкилиҳо паси сар шуд. Чӣ мушкилӣ дошта дар таваллуд? Яъне фарзанди ман бисёр калон буданд ва худи ман хурд будам, фарзандам калон, ба ҳамин хотир ман бисёр азоб кашидам. дандонҳои сабоҳат баъди таваллуд рехт. ҳоло дандонҳои сунъӣ дорад. мегӯяд аз рӯзи аввал донист ки барои модар будан омода набудааст. тарбияи фарзанд мисли як бозӣ буд, ростӣ як лухтакбозӣ бар ин буд, чунки ҳоло ман худам кӯдак будам, хурд будам ва ба ман бештар масалан модарҷонам ва хуштоманам бисёр ёрдам менамуданд. дар 5 соли охир теъдоди духтароне мисли сабоҳат зиёд шуданд. дар тоҷикистон издивоҷ то 18 солагӣ мамнӯъ аст. як пажӯҳиши тоза муайян кардааст ки дар 5 соли ахир беш аз 1800 духтари наврас тифл ба дунё оварданд. ҳомиладорӣ дар занони синни соли қобили таваллуди аз 20 сола то 34 сола агар ҳамагӣ 15% занак рӯ ба ориза шаванд, пас дар миёни он занони аз 15 сола то 19 сола 5 баробар эҳтимолияти хатар зиёд аст. ин пизишк мегӯяд ҷисми зан дар вақти ҳомиладорӣ ду вазифаро иҷро мекунад, ҳам барои худ ва ҳам барои ҷанин. ҷисми духтари наврас худ дар ҳоли рушд аст ва аз уҳдаи иҷрои ин ду вазифа намебарояд. худаш ҷавона, худаш давраи ба камолот расишай, худаш дар маводи сохтмонӣ намераса, бо ин маводҳои به این هم نارسایی دفیسیتی مثال مینرال و ویتامین و مثال سفیده ها و چرب ها و اوگلوودورا مجبوره ساختمانی نو ده چیکار کنه روان کنه. ҳомиладории бармаҳалро ба мушкили иқтисодӣ ва анъаноти мавҷуд рабт медиҳанд. одам ҳастанд ки вобаста ҳастанд, намераванд, муроҷиат намекунанд, аз кӯмаки дар ҳаҷми зарури бо сифати зарурӣ бархурдор нестанд. бинобар ҳамин ҷараён оризаҳое ки дар организми ино пайдо мешавад дар оқибат оварда мерасонад ба оқибатҳои нохуш. бархи сокинон аз издивоҷ ва ҳомиладории бармаҳал нигаронӣ мекунанд ва мегӯянд он ба ояндаи модар ва кӯдак таъсири бад дорад. Вот наметавонад даже если например худш ба худш монад, она же сама ребёнок хча нигоҳ мекунад ё кӯдака нигоҳ мекунад. сабоҳат қаҳрамони гузориши мо ки дар наврасӣ модар шудааст, бо вуҷуди аз зиндагӣ розӣ будан мегӯяд беҳтар мебуд духтарон дар издивоҷ ва таваллуди кӯдак саросема намешуданд.